Ассалому алейкум духтарако. Ассалому алейкум Зарахон, чихар шумо? Чӣ овардем Зара? Ина бо Айёб ҳафтор наомад. Ай фасонуш набад. Бо Айёб ҳафтор наомад. Наки доллар қимат дай. Қимат омадаги 850 даган. Духтарако бояд асосӣ дар аввали барнома уфтодан 950 бо намедонам чӣ фикр кард Зара 850 сомон гуфтесай. Нархошам нормал хай медонем пул паст баланд мешавад. Нархои Зарара бифаҳмем. Навагони када духтарако бо арзон мекардан чанд та расветгош омада нигоҳ кунед. Суроға бозори Корвон дуюм дарвоза магазинои Шаги магазини 111 магазини Зараҳай. На касе доставка мехоҳад метавонед нашоти доставка дар WhatsApp-и Зара бинависен. На ранги сиёш омада ҳам қахшруай аҷоибот дубайский платье. Акмай ҳама рангиш хариб бигирам майлашам васвос накун. Майла цвет чабин чихар хушруакай. На доставка дора нашоти доставка дар WhatsApp-и рӯи экран метавонед нависен.